Қабул доранд. Неки дар инҷа мега ки من ربك ба маъное аст ки ту дар дунё кира ибодат мекардӣ, кира маъбуди худ медонистӣ, яъне ба ки сар ба саҷда мезадӣ? Ба маъно ҳамина суолш мекунанд. Яъне дар дунё ту кира ибодат мекардӣ, кира маъбуди ҳақиқӣ худат медонистӣ? Қабра и шайха ё ки Аллоҳа маъбуди ҳақиқӣ медонистӣ? Агар инсоне ки Аллоҳа мешинохт ва фақат дар ёди Аллоҳ буд, фақат зикри Аллоҳ мекард, аз итоати Аллоҳ берун набуд, фақат дар ибодат буд, яъне Аллоҳ ҳақша медонист. Ҳуқуқи Аллоҳ ине ки ҳар чизе ки Аллоҳ бигӯяд, итоат мекунӣ, амрша ба ҷо меорӣ, аз чизе ки Аллоҳ субҳана таоло ҳаром мега, ай ӯ дур местӣ. Ва аввалин суол ҳамин аст дар қабр, бародар. Мега: «Парвардигори ки ту кист?» Агар инсони мусулмон буд, инсоне ки Аллоҳша мешинохт, мега: «ربي الله», яъне парвардигори ман Аллоҳ аст, ӯ зоте ки мана пайдо кардааст, ӯ зоте ки барои ман ҳаёт додааст, фарзанд аст, ризқ додааст, муну Аллоҳ. Яъне талаффуз кардани Аллоҳ ба забон осон мешавад, агар дар дунё ту Аллоҳ ибодат мекардӣ, зикри Аллоҳ мекардӣ. Як шайх мега, як инсон дар сакаротулмавт буд, фарёд мекард: «Ҳазрат, биё!» Инсон дар вақти сакаротулмавт ай талқини калимааш ки калимааш бигӯ ла илаҳа иллаллоҳ. Вақте мега ки ба ҳамон одами мемирд талқини калимааш мекард, ӯ мардак мевағид: помидор найқа места, бодринг найқа сума. Яъне ҳамун ҳаётш ҳамин буд, дар бозор фақат мевағид. Баъд дар вақти мирданшам ҳамун лафзҳоро талаффуз мекард. Имрӯз аммо дар дунё Аллоҳ бигему ва дар ёди Аллоҳ бошем, дар маргам ҳамун чизе мо талаффуз мекунем. Аллоҳу акбар! Ва аввалин суоле мега мекунанд, аз Аллоҳмун мекунанд. Моро малоик суол намекунад: чанд қа сум ҷамъ кардӣ, чанд қа хона соз кардӣ, чанд қа бизнес доштӣ, чӣ чӣ коро мекардӣ, чанд қа зур будӣ, чанд қа палвон будӣ. Мегӯяд: «Ту кира ибодат мекардӣ? Ту кира мешинохтӣ? Маъбуди ту кӣ буд?» Ва дуюм суол мега ки من ما دينك, яъне дини ту чист? Дин ҳамин дин маънош чия? Чизе ки Аллоҳ ва расулаш гуфт, чизе ки Аллоҳ ва расулаш қонунгузорӣ кард, ин дин аст. Агар инсоне ки дар дини ислом буд, пайравӣ аз дини Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мекард, мегӯяд: «Дини ман ислом аст». Ислом маънош чи? Таслим шудан. أسلم يسلم ислом, таслим мешавӣ. Ҳар чизе ки Аллоҳ дар Қуръон хабар мекард, ту таслим мешавӣ. Ислом ба маънои таслим шудан. Вақте ки дар ҷанг як гурӯҳ биқафанд, автомат як знак шаминай, вақте ки диста бардошти, яъне ту таслим шидестай, тура намепарунанд. Ҳамин исломам таслим шудан ба авомири Аллоҳ, ба аҳкоми Аллоҳ таслим мешавад. Аллоҳ мегӯяд: «Намоз бихун», таслим мекунӣ, мегӯяд: «Намоз мехунам». Аллоҳ мегӯяд: «Рӯза бигир», рӯза мегирӣ. Аллоҳ мегӯяд: «Қудрат дошта бошӣ, ҳаҷ кун», ҳаҷ мекун. Аллоҳ мегӯяд: «Закот бидус», яъне ба ҳукми Аллоҳ таслим мешавад. Ина мегӯян ислом, таслим шидан ба авомири Аллоҳ, ба ҳукми Аллоҳ таслим мешавад. Ва суоли сеюмин чӣ мегӯяд ки من نبيك, яъне пайғамбари ту кӣ буд? Аллоҳу акбар! Пайғамбари ту, ай кадом пайғамбар пайравӣ мекардӣ? Имрӯз ҳар яки мо дар уммати кӣ? Дар уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Оё ба як гуфтан ки ман аз уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастам, кофӣ аст? Не, валлоҳе, ба як гуфтан ки ман аз уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастам, ин кофӣ нест. Суннатҳои пайғамбарро зинда мекунӣ, тибқи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам зан мегирӣ, тибқи пайғамбар, тибқи гуфтаҳои пайғамбар намоз мехонӣ, тибқи гуфтаҳои пайғамбар муомилаи иҷтимоъ, ҳама умур. Барои Аллоҳ субҳана таоло дар Қуръон чӣ мега? Беҳтарин намуна барои шумо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Мо дигар намуна надорем. Намуна, образец для подражания Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Дигар ягон кас намуна шидан наметуна, на ҳофиз, на раққоса, на юфси меза, ягон кас намуна шидан намешавад. Ибрат бояд аз Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бигирем. Намуна бояд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои мо бошад. Аллоҳу акбар! Ва дар ӯ ҳолате ки вақте ки мо суннати пайғамбарро зинда мекунем, тибқи суннати пайғамбар салам амал мекунем, яъне талаффуз кардан ба ҷавоб ба суоли малоик осон мегардад. Мегӯяд: «Пайғамбари ман Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, суннатша ба ҷо меорам». Ва ҳамин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки барои ин уммат рӯзи қиёмат мехеза ва шафоат мекунад. Дигар пайғамбарро ва гардан намегиранд, пеши ҳазрати Одам мераванд, мегӯянд: «Аввалин одам, аввалин пайғамбар ҳастӣ, биё, аз ин ҳолат, аз ин даҳшат моро наҷот буду, бира пеши Аллоҳ ва аз Аллоҳ барои мо шафоат талаб кун». Гуфт: «Наметунам, наметунам ту шафоат кардан ва қудратам надорам ки ба сӯи Аллоҳ бирам, аз шумо шафоат кунам». Барои чӣ? Барои Аллоҳ вақте ки мана дар ҷаннат дохил кард, гуфт: «Ба ҳамин дарахт наздик наша, ба ҳамин дарахт», гуфт, «наздик наша». Ва ман гапи Аллоҳа нагирифтам, ба ҳамин дарахт наздик шудам ва Аллоҳ мана аз ҷаннат берун кард. Ва ман ҳаё мекунам ба сӯи Аллоҳ бирам. Агарчи Аллоҳ гуноҳша мағфират кун, тавбаша қабул кард, гуфт ман ҳаё мекунам. Имрӯз ҳазорҳо гуноҳ мо мекунем, мо аз Аллоҳ ҳаё намекунем. Дар ҳамон ҳолати бо ҳазрат Одам гуфт ман ҳаё мекунам ки ба сӯи Аллоҳ бирам ва узрхоҳӣ кунам ки гапи Аллоҳ ба ҷо наовардам. Ва пеши ҳазрат Иброҳим мераванд, мегӯяд нафсӣ, мегӯяд манам имрӯз дар ин ҳолат нафси худам муҳтоҷ ба худам дора, ман наметавонам, я не могу за вас заступить перед Аллоҳом. И Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам заступать за нас. И Аллах дал ему это место заступничества для пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалам. Ва пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мехеза, мега: айна уммати, где моя община, ку уммати ман? Ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегаш: я Мухаммад, биё, шафиъ тушаффаъ, шафоат кун, заступай, твою заступничество принимай, биё шафоат ки шафоати ту қабул аст. Аллоҳу акбар. Ва Муҳаммад кира шафоат мекуна? Ва ӯ дар ҳамун рӯза Муҳаммад дар фикри мо ва шумо аст. Имрӯз уммати Муҳаммад дар чӣ кор аст? Имрӯз уммати Муҳаммад суннати Муҳаммадро тарк кардааст дар дами дунё, дар дами хоҳишот нафсонӣ. Ва Муҳаммадам дар ҳамун ҳолати даҳшат, дар ҳамун ҳолати вазминӣ дар фикри ин уммати мо ва шумо аст. Ва Аллоҳ ин мақоми шафоата барош ато мекунад ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам шафоат мекунад. Ва мо дуо мекунем, Аллоҳ шафоати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама насиби мо ва насиби ин бародар бигардонад. Ва Аллоҳ дуо мекунем, я Аллоҳ, дуои моро ба даргоҳат қабул фармо. Я Аллоҳ, агар мо чӣ гуноҳҳо дошта бошем, гуноҳҳои моро ба раҳматат мағфират бикун. Я Аллоҳ, қабри ин бародарро пурнур бигардон. Я Аллоҳ, қабри ина яке аз боғҳои ҷаннат бигардон. Чунончи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мега: қабр ё ки яке аз чуқуриҳои дӯзах мешавад, ё ки яке аз боғҳои ҷаннат мешавад. Аввалин қадами башарият аз ҳамин қабр шурӯъ мешавад. Агар дар ҳамин ҷа хуб боша, амалҳои дигаамон хуб мешавад. Ва барои ҳамин иншоаллоҳ дуо мекунем ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъало ҳамин бародари моро, ҳоҷи Муҳаммада Муҳаммадиро, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъало қабрашо пурнур куна, яке аз равзаҳои ҷаннат куна ҳамин қабрашо иншоаллоҳ, ва гузаштани пури сирота осонаш куна, ва шафоати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам насиби ва насиби мо ва шумо бигардона. Хай, бародаро, ума не наоваранд, куя бур дуо кунӣ накара кам, биё бимонем ала. Куя бур звонить кун.